ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, хабари хуш барои мухлисони тоҷик, махсусан барои мухлисони Мухаммад Наимов. Чанд дақиқа пеш ба Мухаммад Наимов рақиби нав доданд ва ҳозир мо барои шумо ҳамаи маълумотро мерасонем. Шумо бошад лайкро зер карда наворо то охир тамошо кунед. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. инак дӯстон, расман ба Мухаммад Наимов рақиби нав доданд ва акнун рақиби Мухаммад Наимов варзигари бразилӣ Филипе Лима мешавад ва ҳозир оиди ӯ ба шумо каме маълумот медиҳем. Филипе Лима варзигари 26-солаи бразилӣ бо рекорди 12-1, қадди 1,67 см баромад мекунад дар вазни 61 кг, лекин муғлибаи ӯ бо Мухаммад Наимов дар вазни 66 кг мегузарад. аз сабабе ки то турнир вақти кам мондааст, ӯ муғлибаро дар вазни ним сабук қабул кард, чӣ гуна ки худи Муҳаммад аввалин муғлибаи худро дар вазни 70 кг гузаронида буд. Лима ҷангвари ҳаматарафа хуб аст. ин чизро рекорди ӯ тасдиқ мекунад, ки аз 12 ғалабаи худ 6 ташро фавран ба даст овардааст. 4 ғалаба бо тариқи накат ва нокаути техникӣ, 2 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 6 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Лима ҳамагӣ як бохт дорад ва ин ҳам аввалин муғлибаи касбии ӯ буд, ки соли 2015 рух дода буд ва дар ҳамон муғлиба Лима бо тариқи сабмишн шикаст хӯрда буд. аз соли 2015 то имрӯз Филипе Лима дигар боре ҳам шикаст хӯрдагӣ нест. Лима дар ташкилотҳои на он қадар машҳур баромад кардааст. ду ташкилоти машҳуре ки ӯ баромад кардааст Бреф SF ва Октагон MMA аст. охирон муғлибаи худро Филипе моҳи июли соли гузашта дар турнири Октагон MMA 45 зидди Ҷонас Макгард гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда чемпиони нави Октагон MMA шуд. акнун баъди тақрибан як сол ӯ ба Октагон бармегардад ва бо варзигари тоҷик Мухаммад Наимов рӯзи 22 июн дар Арабистони Саудӣ муғлиба мегузаронад. барои Филипе ин дебют дар ташкилоти UFC мешавад, яъне аввалин муғлибаи ӯ дар UFC ва боз дар вазни 66 кг, дар ҳоле ки худи ӯ дар вазни 61 кг баромад мекунад. ана барои Муҳаммад Наимов бошад ин чорум муғлиба дар ташкилоти UFC хоҳад шуд. дӯстон, ин MMA аст ва як зарба метавонад ки бозиро дигаргун кунад, лекин мо ба ҳар ҳол боварӣ дорем ки Муҳаммад дар ин муғлиба дастболо мешавад, чунки ӯ омодагиҳои хуб дидааст ва боз дар гӯштин бартарӣ дорад ва Муҳаммад дар ин муғлиба метавонад ки ҳам дар замин ва ҳам дар стойка ғалабаи фаврӣ ба даст биёрад. мо бошад ба ӯ танҳо барор хоҳонем. дӯстон, ба фикри худи шумо ин муғлиба чӣ гуна ба анҷом мерасад? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.